забон яке аз муҳимтарин ва асоситарин барои ҳар як миллату давлат аст. албатта забони тоҷикӣ мо низ яке аз шинохтатарин ва қадимитарин забон аст. албатта барои пойдошт мондан ва барои шинохтатарин шудани забони тоҷикӣ бисёр бузургони мо, бисёр алломаҳои мо чун устод Садриддин Айнӣ, Мирзо Турсунзода, Бобоҷон Ғафуров ва дигар алломаҳои мо ҳаракат карданд то забони тоҷикии мо поянда бимонад. ва албатта вақте ки мо бо забони тоҷикӣ ва шевои тозаи адабии тоҷикӣ сухан меронем, дар ҳар як баромадҳои худ, дар ҳар як барномаҳое ки мо бо забони тоҷикӣ мебарем, бояд бо забони адабии тоҷикӣ тоза бошад. зеро ки бисёр наборҳоро аз сомонаҳои иҷтимоӣ мо тамошо мекунем ё ки мебинем бисёр ғалатҳо, бисёр бадгуфториҳо бо забонҳои шевагӣ ва забонҳои маҳаллӣ дида мешавад. албатта агар ки хуб мешуд бо забони тоҷикӣ, агар ки ҳамон блогерҳо ва вайнерҳо низ бо забони адабии тоҷикӣ худ сухан ронанд. зеро ки бисёри сомонаҳои иҷтимоиро имрӯз ҷавонон истифода мебаранд ва бинандаи блогерҳо, вайнерҳо ё ин ки дигар инсонҳое ки худро дар сомонаҳои иҷтимоӣ, Инстаграм, Фейсбук ё дигар сомонаҳо мегузоранд, бо забони адабии тоҷикии худ бошад, боз хубтар мешавад.